салом алейкум апай шаъло. Ма исмат фирӯз аз шаҳри Душанбе намин Алишер Навои 21 дробсе обшиҷӣ да зиндагӣ мекунем апа. Мо 5 нафар маъюбем аз ҳисоби чашм нобино. Ҳамин шароит мо вазъ бинед дар нами як хонага зиндагӣ мекунем. Нами хона дорем дар ин масъалаи ина коронавирус чӣ мона оилаам ма 3 нафар мо оила дорем. Ма акам додарам 3 нафар мо оила дорем. Аз сабаби ҷон набудан кӯдакҳоро қатъи оилаҳомон қишлоқ хонаҳошонро кардем. Ҳамин хел шароитмон вазъбин апа. Рости гап ягон ҷо ягон кӯмак нест. Мақсад дар бораи мо як гузориш кунам, яке дар ин моҳи шарифи Рамазон ҳамин шумо сабаб мешавед ки мо соҳиби хона мешавем. Ин нами хона нами ҷо дорем. Ҳама каса дар ин ҷо 9 нафар 14 нафарем ҳамагӣ. Не ки дар ҳамин ҷо ҷо надорем барои ҳатто дар сари як дастархон бишинем чой бихӯрем. Барои дар сари як дастархон шидан ҷо надорем ки чой бихӯрем ҳама каса. Ба ҳамин хотир илтимос мекунем апай шаъло. Мо чанд бор дафтари озодии шумо дар ҳамин Душанбе дар пишти кохи Ваҳдат буда онҷо рафтем, муроҷиат кардем, наомаданд. Ба ҳамин хотир маҷбур шудем ки ба шуморо як навор роӣ кунем ки як дастгирӣ кунем. Яке иншоалло шумо сабаб мешавед ки мо соҳиби хона мешавем. Шумо чизотон бисёр чӣ мегӯянд? Подписчикотон бисёр. Апаҷон як илтимос мекунам, як журналистона роӣ кунем, апаи Сарвиноза биёяд дар бораи мо як гузориш кунад. Хай яке бисёре одамои хайрхоҳ шуморо тамошо мекунанд. Ба сабаби шумо яке мо соҳиби хона мешавем.